Production. Satyoza Studiai, Javanon Records. Раекаш дарафти фикр накарда оқи бача кошак бор гӯш мекарди ибадни канасияча ки мегуфт гапи дилта гӯшка айдагонара немефамон зиндагира қаб телефону каянане пеши ҳар як кори кадат завадид ки ақла як тараф мон сару симагира вибр ки сабра пешай гапа задандум баъдум филтр ки гапота беҳуда буда камаштубо такрор кади хатота меган ку хармака рафт омад не ки ҳаму харай арубаи зиндагит беман талави ҷарай фикр кардам қадр қиматат баробар ба зарай надониста ки ғами ту таги магда табарай ишқи ҳарому ҷони ҷавонум да хатарай сахт қапидум дастоша дониставу аҷалай калон кардум дарахта бад фаҳмидум бесамарай замбури наштана хиёл кардум замбури асалай барои ягӯягитон ҳоҷат ба маслиҳат нест чира нафамониш узори насиҳат нест ту озодай то қату баста ба занҷири кайфи ту уже коробкаи дигар танут сиҳат нест барои ягӯягитон ҳоҷат ба маслиҳат нест чира нафамониш узори насиҳат нест ту озодай то қату баста ба занҷири кайфи ту уже коробкаи дигар танут сиҳат нест чира нафамониш узори насиҳат нест чизера ки ӯ мехоҳад дар кисаи ту нест моли дунёра дида дига наметата чест дил наметумиш агар ҳаёт ай сар битарест ин шавам бо мамастм хотират нӯшидам дафтари хотираи тура имшама пӯшидам кишта орзуҳомона ма ай ту дӯшидам сад агар сӯзи намебинам ранги ту кӯшидам болиудалид кардам суратотаи галерия дига ягон зоти дихтада надорам доверия ту давту ворёшта дига боварӣ нестай байд монда ки виноватай ту худу дидестай ки арому ки билҳавасай худиш намоёнай не ки ғаму ту озира дар рӯи китфомай ки арому ки билҳавасай худиш намоёнай не ки ғаму ту озира дар рӯи китфомай барои ягӯягитон ҳоҷат ба маслиҳат нест чира нафамониш узори насиҳат нест ту озодай то қату баста ба занҷири кайфи ту уже коробкаи дигар танут сиҳат нест барои ягӯягитон ҳоҷат ба маслиҳат нест чира нафамониш узори насиҳат нест ту озодай то қату баста ба занҷири кайфи ту уже коробкаи дигар танут сиҳат нест. Dushanbe Production.